дуруд бинандаҳои азизу арҷуманди телевизиони Тоҷикистон. Ин барномаи сиёсии таҳлилӣ аз паём аст аз телевизиони Тоҷикистон. манзури шумо 28 декабри соли 2024 паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бинои наву зебои парламенти кишвар баргузор гардид. вобаста ба шарҳу тавзеҳи ин масъала мо ба студияи марказии телевизиони Тоҷикистон даъват намудем бобоҷон Маҳмадализода, сардори раёсати таҳсилоти миёнаи касбии кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Фаридун Раҳимзода, муовини сардори раёсати таҳсилоти миёнаи касбии кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Зоир Ғафурӣ, директори коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, Наҷибулло Рабизода, директори коллеҷи муҳандисиву омӯзгории шаҳри Душанбе ва ҳамзамон Масрур Саидзода, директори коллеҷи техникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ. бори дигар хуш омадед. чун барномаро оғоз кардем, инҷо мехостем вобаста ба шарҳи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат кунем. мегуфтед ки нақши паём дар рушди бо низоми давлатдории миллӣ чӣ гуна арзёбӣ мегардад? паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ки 28 декабри соли 2024 ироа гардид, дар самти иқтисодиёти кишвар ва мутобиқ намудани самтҳои фаъолияти давлатдорӣ ва расидан ба иқтисоди миллӣ саҳми босазо гузошт ва вазифаҳои мушаххас дар ин самт гузошта шуд. ҷаҳони муосир ки рушди технологияи муосир ва соҳибкасб намудани шаҳрвандон, инчунин тақвият додани самти касбомӯзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба самти зинаи таҳсилоти касбӣ вазифагузориҳои ҷиддӣ матраҳ гардид. масалан дар самти таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 5 соли оянда омода кардани 1 миллион нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар муддати 5 сол дар зинаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурии Тоҷикистон омода кардани 210 000 нафар касбомӯзон ироа гардид ки ин метавонад барои рушди минбаъдаи муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ зинагузор бошад ва масъулини соҳаро вазифадор менамояд ки дар ин самт корҳои назаррасро амалӣ намоянд. қайд кардан ба маврид аст ки ба ҳолати имрӯза дар ҷумҳурии Тоҷикистон 88 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ фаъолият менамояд ки аз ин 59 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбии давлатӣ ва 29 муассисаи таълимии ғайридавлатӣ мебошад ки бо теъдоди 106 000 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шудааст. қайд кардан ба маврид аст ки барои таълиму тарбияи ин донишҷӯён зиёда аз 8 000 омӯзгорон сафарбар гардидаанд ки аз инҳо 47 нафар доктори илм ва 247 нафар номзадои илм мебошанд. ба ҳамагон маълум аст ки дар 10 солаи охир вобаста ба рушди ин зинаҳои таҳсилот бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва ба истифода додани базаи моддии техникӣ ва кушодани лабораторияҳои таълимӣ як қатор корҳо ба анҷом расонида шудааст. пешвои муаззами миллат вобаста ба соҳибкасб намудани шаҳрвандон ва бо шуғли доимӣ фаро гирифтани онҳо бар аъло дашт гардид. вобаста ба рушди иқтисоди миллӣ ва рақамикунонии соҳа, рушди зеҳнӣ, ба талаботи бозори меҳнати дохил ва хориҷи кишвар омода кардани мутахассисон вазифагузориҳои муҳим гузошта шуд ва моро водор месозад ки дар самти
омода кардани анами мутахассисони рақобатпазир ба бозори меҳнати дохил ва хориҷи кишвар саҳмгузорӣ намоем. яке аз нуқтаҳои муҳиме ки муҳтарам пешвои муаззами миллат дар паёми навбатии худ ироа намуданд, ин рақамкунонии кишвар буд ки бо ин мақсад солҳои 2025 ва 2030-ро солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд. Кумитаи оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ оид ба масъалаи мазкур аллакай корҳоро оғоз намудааст ва дар кумита низоми идоракунии муассисаҳои таҳсилоти касбӣ аллакай шурӯъ шудааст. Вобаста ба ин системаи ягонаи идоракунии муассисаҳо таҳризӣ шудааст ва аз оғози соли 2025 аллакай ин система ба кори худ оғоз меёбад. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии кишвар барномаи рушди ҷомеа ва давлат маҳсуб ёфта дастури муайянкунандаи самтҳои асосии ҳаёти иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангии мамлакат ба шумор меравад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсола низ ба рушди илму фарҳангу маориф таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, президенти кишвар зимни ироаи паёмашон иброз доштанд ки барои рушди инкишофи таълиму тарбия, амалигардонии ислоҳоти соҳа ва такмили мазмуну мундариҷаи таҳсилот имрӯз дар соҳаи маориф 8 барномаҳои давлатӣ ва 2 стратегияи дарозмуҳлат яъне татбиқ шуда истодааст. Агар ба нишондиҳандаҳое ки дар паём ироа гардидан вобаста дар солҳои соҳиби истиқлоли кишвар агар мо назар афканем 3670 муассисаҳои нави таҳсилоти миёнаи умумӣ, 262 муассисаҳои томактабӣ ва инчунин 25 муассисаҳои таҳсилоти олӣ яъне сохта ба истифода дода шуданд. Ҳамзамон шумораи хонандагон беш аз 2 миллиону 300 ҳазорро яъне ташкил медиҳад. Ин яке аз ҳадафҳое буданд ки дар паём яъне садо додам. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша таваҷҷӯҳи хоса доранд ба самти маориф. Тӯли 6 сол мешавад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад. Аз қабили озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ва ин шаҳодат аз он медиҳад ки воқеан ҳам миллати тоҷик як миллати тамаддунофар аст. خب اینجا می‌خواستیم راجع به آزمون‌های سطح جمهوریوی صحبت کنیم. وابسته به این چی اندیشه دارید؟ یکی از مسائلی که در پیام بسیار هم اظهار قناعتمندی نمودن و پیشوای ملت این نتیجه برگزاری اما آزمون‌های جمهوریوی فروغ صبح دانایی علم فروغ معرفت تاجیکستان وطن عزیزی من است که پیشوای ملت با امورهای مشخص در اینجا درج کردن. مبلغی معین شده حواسمندکنی اشتراکچیان آزمون‌های مذکور زیاد گردید. امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان واسطه با برگزاری آزمون‌های جمهوری فروغ صبح دانایی علم فروغ معرفت علاقه به توسعه برسید و از ماه فوریه علاقه آزمون‌ها در سطح مؤسسه‌های کسبی یعنی داخلی مؤسسوی، سطح ناحیوی، جمهوریوی طبق نظامنامه برگزاری یعنی گذرانیده می‌شوند. مسائل رشد اقتصاد ملی در محور پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی را شما چگونه شرح میدهید؟ وابسته با پیام امسالای پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان با عملی نمودن استراتژی و برنامه‌های اقتصادی اجتماعی و دستاوردها البته کالج تکنیکی در سال 2024 نوئل گشت که ریاست کالج تکنیکی با یکچند شرکت‌های خارجی کشور سازشنامه بسته است با اختصاص‌های تکنیک و تجهیزات طبی و اختصاص‌های لوجستیک که همکاری‌ها را به راه ماندگی هستیم. در سال 2024 خوشبختانه ما لابراتوری خوب و زمانوی از اختصاص‌های تکنیک طبی کشاده به استفاده دادیم و اینچنین از اختصاص لوجستیک دانشجویان و آموزگاران میتوانند که به ممانعت درس‌های لابراتوری خود را در این آزمایشگاه‌ها گذرانده باشند و اینچنین برای رشد اقتصادی کشور ما میتوانیم همکاری را به راه مانیم با
табодули таълим ки имрӯзҳо омӯзгорон аз Федератсияи Россия инчунин аз ширкатҳои олмонӣ ва донишҷӯён омӯзгорони мо дарс гуфтаанд. дар паёми хеш пешвои муаззами миллат оид ба рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия ишора карда изҳор доштанд ки албатта насле ки бо донистани ҳам забонҳои хориҷӣ ҳам техника ва технологияи муосир донандаи хуби забони хориҷӣ ва кор бо техника технологияи муосир карда метавонад бевосита ин ё он давлат дар рушди иқтисодиёт яъне ки муваффақ мешавад. Пешвои муаззами миллат шахсони масъулро муаззаф гардонид ки оид ба азхуд кардани техника ва технологияи муосир ва азхуд кардани худи забонҳои хориҷӣ оғоз аз боғчаҳои кӯдакона оғоз карда шавад ва ман фикр мекунам ки ин яке аз нуқтаҳои бисёр ҳам таъсирбахш ва муҳим аст ки моро дар оянда барои расидан ба рушди иқтисодӣ муваффақ месозад. дар робита ба омӯзиши забонҳои хориҷие ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бештар таъкид доштанд ва дар ин самт таваҷҷӯҳи хоса низ доранд, мехостем андешаи шуморо бифаҳмем ки чӣ гуна бояд бошад то насли имрӯза бештар ҷалб шаванд ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ. албатта агар мо шумо ёд дорем солҳои 2006-2005 вақте ки дар ягон деҳотҷо ё ноҳия вақте як нафар бо забони англисӣ сухан мегуфт дар ҳамаи ҷо сару садо мешуд ки фарзанди фалонӣ бо забони англисӣ сухан мегӯяд. аммо бо худи супориши пешвои муаззами миллат бо дастгирии пешвои муаззами миллат навобаста аз паён берун аз паён оид ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ на кам аз ду забони англисӣ ва русӣ мунтазам таъкидҳо мешавад ва вазифагузорӣ мешавад. дар ин самт кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи таъсис диққати ҷиддӣ дода истодааст ва навобаста аз самту ихтисос вазифагузорӣ шудааст роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ бевосита ҷадвалҳо муайян шудааст. асоси пешравии кишвари азизи мо имрӯз донистани техника ва технологияи муосир аз он ҷумла забонҳои хориҷӣ ҳаст ки мо дипломатҳои мо шахсони масъули мо метавонад дар ин ё он давлат кишвари азизи моро муаррифӣ намояд ва парчами миллии моро баланд бардорад. навобаста аз он ки мо ихтисоси забони англисӣ ё русӣ дорем дар алоҳидагӣ курсҳои кӯтоҳмуддат чӣ дар самти технология бошад дигар самтҳо бошад кушода шудааст ки шаҳрвандони мо ҳам соҳибкасб шаванд ҳам дар баробари соҳибкасб шудан забонҳои хориҷиро донанд то ки дар хориҷи кишвар рафта озодона кору фаъолият кунанд. рӯз аз рӯз дар самти забондонӣ ва аз худ кардани техника ва технологияи муосир мо муваффақ шуда истодаем ва боварӣ комил дорам ки айни ҳол дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ки 88 муассисаро дар бар мегирад 106 000 донишҷӯ дорад. ман фикр мекунам ки дар оянда сафи донишҷӯёни мо ҳам зиёд мешавад ва сафи забондонони мо ҳам зиёд мешавад. рушди соҳаи маориф хосатан муассисаҳои таҳсилоти касбӣ яке аз самтҳои муҳим дар соҳаи таҳсилоти касбӣ маҳсуб ёфта давоми солҳои истиқлоли миллӣ ба дастовардҳои зиёд ноил гардидааст. ин нуқтаро пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ таъкид дошта буданд. хуб мехостем назари шуморо роҷеъ ба ин масъала бишнавем. шумо чӣ назар доред? таи 10 соли охир агар теъдоди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ 65 ададро ташкил медод имрӯз ин аллакай ба 88 адад расидааст ва теъдоди муҳассилинам чӣ ки қайд кардем 106 000-ро ташкил медиҳанд. тибқи паёми пешвои муаззами миллат вазифадор карда шуд зинаи таҳсилоти ибтидоии миёнаи касбӣ ки дар 5 соли охир ба 210 000 нафар расонидани ҳамин муҳассилинро қайд карданд. хоб аз ҷониби кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҷумҳурии Тоҷикистон ки чӣ хеле ки мо шумо медонем 6 сентябри соли 2023 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кумита таъсис ёфт ва то ба имрӯз 9 санади меъёрии ҳуқуқии зинаи таҳсилотро омода намуд ва барои баррасӣ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кард ва
4 ҳуҷҷати ин зинаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ва 5 ҳуҷҷати дигар мавриди баррасӣ қарор дорад. Инчунин барои рушди ин зинаҳои таҳсилот барномаи рушди таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия гардид ва дар баррасӣ ба вазорату идораҳои дахлдор ирсол гардидааст. Аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои шароити мусоид фароҳам овардан ва омода кардани мутахассисони рақобатпазир ва барои иқтисоди миллии мо зарурӣ, ман фикр мекунам ки ҳамин ихтисосҳои наве ки мешавад саҳми арзанда мегузорад, чунки рушди иқтисоди рақамӣ, рушди зеҳнӣ ин талаботи замон аст. Яке аз дастурҳое ки дар паёмашон пешвои муаззами миллат иброз намуданд, ин ҳарчи бештар ба касбомӯзӣ ва соҳибкасб намудани шаҳрвандон нигаронида шуда буд. Бо назардошти тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф ва ҳатмӣ гардидани таҳсилоти миёнаи умумӣ, теъдоди муҳассилин ба зинаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ зиёд гардид ва теъдоди хонандагон ба ин зинои таҳсилот нисбат ба соли гузашта зиёд гардид. Масалан, агар соли таҳсили 2023 ва 2024 теъдоди ин донишҷӯён 7000-ро ташкил медод, дар соли таҳсили 2024 ва 2025 ин ба зиёда аз 17000-ро ташкил медиҳад, ки ин ҳам яке аз роҳҳои соҳибкасб намудани ҳамин шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон гардидааст. Инчунин диққати асосӣ ин ба сифати таҳсилот меравад, ки сифати омода кардани мутахассисон, хеле ки пешвои муаззами миллат қайд карданд дар паёмашон, ин омода кардани мутахассисони баландихтисос. Ин албатта як ишорае буд, ки ҳар як омӯзгор аст, роҳбари муассисаи таълимӣ аст, муаззаф аст, ки дар самти омода кардани ҳамин мутахассисон шароити мусоидро фароҳам оварад. ин гуфтаҳои пешвои муаззами миллат дар самти омода кардани мутахассисон ягон фардро бетараф намегузорад, чунки ҳар як омӯзгор аст, ё ин ки роҳбари гурӯҳ аст, ё роҳбари муассисаи таълимӣ аст, бояд кӯшиш ба харҷ диҳад, ки мутахассисоне ки дар муассисаи таълимӣ омода мекунад, бояд рақобатпазир ба бозори дохил ва хориҷи кишвар бошад. таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Мирӣ Раҳмон вобаста ба соҳаи маориф, яъне дар паём эҳсос гардид ва дар баробари дигар зинаҳои таҳсилот мо дидем, ки таваҷҷӯҳ ба соҳаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ яъне зоҳир гардид ва дар ин баромад иброз дошт пешвои муаззами миллат, ки имрӯз дар ҷиҳати омодасозии мутахассисони касбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 65 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ яъне литсеҳо ва 88 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ бо теъдоди 23500 хонанда ва 106000 донишҷӯ дар ин муассисаҳои таҳсилоти миёна ва ибтидоии касбӣ яъне ба таҳсил фаро гирифта шуданд. Дар замони соҳибистиқлолии кишвар таваҷҷӯҳи бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба зинаи таҳсилоти миёнаи касбӣ ва ибтидоии касбӣ яъне зоҳир гардида истодааст, бо фароҳам овардани шароити таҳсил аз ҷумла мустаҳкам намудани заминаи модди техникӣ, таҷҳизонидани озмоишгоҳҳои фанӣ ва тахассусӣ бо дастгоҳу таҷҳизотҳо ва айёниятҳои таълими муосир ва ин имконият медиҳад, ки мо яъне шумораи хонандагон ва донишҷӯёнро яъне ба муассисаҳои таълимӣ мазкур зиёд намоем. Дар баробари ин пешвои муаззами миллат дар баробари дигар идораҳо ва вазоратҳо кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбиро вазифадор намуданд, ки дар 5 соли оянда ҷиҳати омода намудани мутахассисони касбӣ яъне бо шумораи 210 000 яъне ҷалб намоям ва
соҳибкас намуда ба соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ сафарбар намояд. ҳамзамон дар баробари ин вазифадор намуданд ки 1 миллион шаҳрвандон яъне ба касбомӯзӣ ва забономӯзӣ ҷалб карда шаванд. Ин бисёр як вазифагузории муҳим аст. мо ба кадом роҳҳо метавонем ки яъне ин иҷрои дастура дар 5 сол иҷро намоем. муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбие ки шумораи онҳо 153 ададро ташкил медиҳад ва имконияту шароитҳое ки имрӯз дар ин муассисаҳо фароҳам оварда шудааст имкон доранд ки яъне ин дастури супориши ки вобаста ба ҷалби шаҳрвандон ба ҳам курсҳои кӯтоҳмуддат ҳам соҳибкас намудан метавонанд ин вазифагузории корҳоро яъне сари вақт дар 5 сол таъмин намоянд. рушди устувори иқтисодиву иҷтимоии мамлакат, суботи сиёсӣ ва оромию осудагии мардуми Тоҷикистон аз таъмини амнияти миллӣ шаҳодат медиҳад. Ин нуқта бевосита дар паёми президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид шуда буд. Хуб, мехостем вобаста ба ин масъала назари шуморо бифаҳмем. Шумо чӣ назар доред? дар ин росто ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон таҳсили ҳатмии заминаи синфи нӯҳро қонун қабул кард ва имрӯз хушбахтона тамоми чӣ донишҷӯ духтарон ва чӣ донишҷӯ писарон муаззаф ҳастанд ва падару модари онҳо вазифагузор шудаанд ки онҳо бояд ҳатмӣ таҳсилоти миёнаи касбӣ дошта бошанд. моро зарур аст ки ҷавонони мо ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо нараванд. ин аз боғча оғоз кардан бо кор кардан бо худи кӯдакон барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, эҳёи фарҳангҳои миллӣ ва инчунин дар роҳи ватандӯстӣ хештаншиносӣ тарбия намоем. вобаста ба паёми президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, албатта дар коллеҷи техникӣ дар оғози ҳар як соати дарсӣ 5 дақиқаи дарс оид ба фаҳмондадиҳӣ ҳамон донишҷӯён барои ҳавасманд гардонидани ва ватандӯстӣ бар зидди хавфу хатарҳо ва таҳдидҳои амниятӣ корбарӣ фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. албатта дар коллеҷи техникӣ ҳатман аз тарафи сарпарастони гурӯҳҳо ва омӯзгорон конференсияҳои ҷумҳуриявӣ бахшида ба бар зидди хавфу хатарҳо ва таҳдидҳои амниятӣ корҳои фаҳмондадӣ гузаронида мешавад. агар мо дар якҷоягӣ тавонем ки ҳамаи қишрои ҷомеа яъне робитара ба муассисаҳои таълимӣ яъне ҳама бояд тибқи он андешаҳо дастурое ки пешвои миллат дар ироаи паёмашон иброз доштанд яъне мо бояд дар якҷоягӣ рӯ бо мактаб орем. ба ин васила метавонем ки дар пешрафти рушди иқтисодии миллӣ яъне саҳми арзандаи худро гузорем ва ба ин васила мо метавонем ки сатҳу ҷинояткориро дар ҷумҳурӣ яъне паст кунем то вақте ки мо рӯ меоварем ба мактабу маориф. ва дар ҳақиқат ин бисёр як андешаҳои хуб аст ва як дастури хуб аст ки пешвои миллат дар паёмашон иброз доштанд. баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии шаҳрвандон ин ба он бурда мерасонад ки сатҳи амнияти давлати миллати мо баланд гардад ва ҷумҳурии мо боз аз ин дам рушд кунад. ҳамаи ин вобаста аст ба амнияти давлат. новобаста аз оне ки мо дар кадом самт фаъолият мекунем, бояд ки мо пеш аз ҳама зиракии сиёсиро нигоҳ дорем, сатҳи маърифатии шаҳрвандонро баланд бардорем, то ки тоҷикистони имрӯзае ки мо ки нав рӯбар ниҳодааст боз ҳам дар оянда ба як сатҳи баланди маърифатию ҳуқуқии сатҳи ҷаҳонӣ баробар шавад. ташаккури зиёд барои як суҳбат ва андешаҳои созгор. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем вобаста ба паёми президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон
пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 28 декабри соли 2024 дар бинои нави парламенти кишвар баргузор гардида буд. Бо Боҷон Маҳмадализода сардори раёсати таҳсилоти миёнаи касбии Кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Фаридун Раҳимзода муовини сардори раёсати таҳсилоти миёнаи касбии Кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Зоир Ғафурӣ директори коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, Наҷибулло Рабизода директори коллеҷи муҳандисиву омӯзгории шаҳри Душанбе ва ҳамзамон Масрур Саидзода директори коллеҷи техникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ. бори дигар хуш омадед. ва бинандаҳои гиромӣ, бо умеди пойдории сулҳу субот дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва расидан ба муваффақиятҳои аз ин ҳам бештар, дар ҳамин ҷо барномаи сиёсии таҳлилӣ аз паёмро ба анҷом мерасонем. То барномаҳои дигар, хайр.